салому алайкум дӯстои азиз, хушхабара ба ҳаматон мерасонам. Курси рубл якбора боло рафт. эсхата 1000 рубл 136 сомону 50 дирам, 100 доллар 1080 сомон. аз Сбербанк ба картаи Орионбонк сум равонкунӣ 136 сомону 50 дирам мегзарад. Алиф банк 1000 рубл 136 сомону 50 дирам, 100 доллар 1080 сомон. картаи Амонатбонк сум равонкунӣ 136 сомону 50 дирам мегзарад. аз худи Сбербанк ба картаи Душанбеситӣ сум равонкунӣ 129 сомону 60 дирам мегзарад. хумо 1000 рубл 129 сомону 60 дирам. Коммерсбанк 1000 рубл 125 сомон, 100 доллар 1070. Спитамент банк 1000 рубл 135 сомон 90 дирам, 100 доллар 1082 сомон. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш